салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум мардоро. Ман ҳастам бо шумо доктор Бероз, ҳамеша тансиҳат хонава бошед. Ҳам видеои маро ки дидем бидрои подписатсия кунед, лайк додед, чунки дигарро бинанд ва ҳаморо бутонем як бародари муъмини мусулмони тоҷикистонро тавсия кунем. Бисёртар дар WhatsApp ман занҳо, хоҳарҳо, апоҳо савол медоданд ки дар бораи миҷа дароз шудан ягон дору тавсия медодед. Хоҳарон, модарон, апони азиз, имрӯз ба мо дастрас шудагиаст барои миҷа дароз шудан дору. Метавонед ки шумо дар WhatsApp ман бинависед 915 390 3268 ин доруро заказ кунед аз мо ба шумо равон мекунем ёки аз мо меоем мегирем. Дору албатта ки барои дароз шудани миҷа аст. Метавонед ки шумо заказ кунед. Бештар тансиҳати хонава бошед. Видеоимро лайк гузоред, чунки дигарро бинанд. Подписатсияро фаромӯш накунед.